Амада салом алейкум дӯстон, Муҳаммад Шарипов ҳастам бо шумо ва имрӯз чандшанбе, сешанбе, яъне ки барномаи антидаҷҷол. Ма кисизан курси ки майхидам нест. чӣ гуна ки шумо медонем, ширкати Парвоз Авиара ин бародар бисёр хизматрасониҳо дорад ки якеш ин зиёрати хонаи Аллоҳа, яъне ки кӯмак мекунад роҳбаладию ҳама тарафа. ҳаҷ рафтани ҳастӣ, тамом ҳамин бародарда муроҷиат мекунӣ, ба хости Аллоҳ ҳамаш хуб мешава. ва чӣ хабара мехостум бирасонамтон ки 12 январ рейс ҳаст аз Тоҷикистон, прямой рейс ва аз Москва тавассути пересадка, ва ҳамин хел бо ҳаст 26 январ. барои ҳам хотир занг бизанен, ҳоло пешакӣ номнавис кунен, Парвоз Авиа дӯсто муроҷиат кунен. бале, чӣ гуна ки шумо медонед, якчанд барномаи антидаҷҷола мо гузаштем, лекин чӣ гуна медонед шумо, баъдаш як барномаи калоне баромад ки дар умум силтавхонаи Сангпур, корҳои ҷиноӣ, Лангули, Момаҷон, чӣ гуна хоҳем бидани Момаҷона худша ки шумо тасдиқ шадиден. салом алейкум ҷамшед. наму хоҳаре ки номша дар шабакаҳои иҷтимоӣ гирифтем, Мадина. бале, номери Мадинара шуморо ки дод? илтимос суол мекунам. бобоҷон 88. ҳар як одами агар бо ӯ мушкилӣ дошта боша, ин одаморо бароварда тӯҳмат мекунад ки хоинай, ҳатто зане ки баромада гап зада киша бурдан паставидш кардан, гӯё ки хоин боша гуфта, лекин дар натиҷаи ҳамаи човкан зери чов шид меган. дидем шумо дар барномаи пешина ма баровардам чӣ гуна худаш алоқамандӣ дора, алоқа дора бо одамое ки бо онҳо дигарора нагор мекунанд. хоб, ин як барномаи дастаҷамъона шид ки шумо ҳам метонистен таъсири худтона бирасонед ва ҳоло ҳам метонед бародаро тамошо кунен. ссилка мондагиа дар комментария чӣ кор карда мешава, барое ки бисёр одамо ҳаракат мекунанд, мубориза баранд зидди чунин одамо тавассути комментария. бале, рол мебоза, лекин вазн надора. дар ин видео ма голосои шуморо имкон додагим ки вазн дошта бошанд. як хабари муҳим, баъдан давом метиҳем. Эсем Шарипов, нигоҳ кун, ҷигар, гӯш кун. чӣ гуна ки шумо медонем, муддати дароз шид ки ҳамкорӣ кардастем бо ширкати Осмони Соф ва албатта ки то имрӯза ягон мушкилӣ нашида. ин ширкат дорад билетҳои ҳавопаймо ба тамоми ҷаҳон ба нархи дастрас ва муҳимиш он аст ки агар ки аз номи канали ман муроҷиат кунен, бо скидка карда мешавад. ва агар ки муддати ҳуҷҷатҳои муҳоҷиратитон ба анҷом расидагӣ бошад, ҳамчунин шумо метавонед ки бо ёрдами ин ширкат сарҳад бигзарен. арзон, осон, ба хости Аллоҳ бехатар ва зудтар. ба хотири оне ки ба самолёт мегзаронанд. Осмони Соф, муроҷиат кун. Время летит, самолет улетит. Ина бародарҷон, ина миҷа, ина аъузу биллаҳ, ина миҷа. Ман ташк нестам. Ина намефаҳмам апа. Ягом чизи тра намефаҳмам бароми худо. Ина дидем барои. Аз барои Аллоҳ. Тестам. Ман барои худам брам, айкапой будам. Барои худам брам. Ман ягом сухтай дили тра намефаҳмам. Агар ту кавтар агар гӯш кидам. охи фиқ накаштира одамо тамошо дорам. вақтое ки ягон рӯзои сешанбе ма барномаи иёра пропустит мекунам, аз тарафи бинанда савол мешавад дар ҳол ки чӣ гап шид, Лангули дигар кору борош чӣ шид. бародаро, хай одам мефаҳмидаги дар худаш маълум ай ки чӣ кор шид. ҷинояткорай, хоинай, ҳамаша хитон дидестен чӣ коро кардагиян, ҳамара полишка ва полишка ҳамин қадар муддати коре ки рафтаестай. инам ҳамин хича гови калвори ба тарафи як девол ҳамин хел кала зада истодай. Кунам лухтакбозӣ мекардам ма. ба мо имконият додестай ки мо ира ба мардум шинос кунем. тамом нашидай бародаро кор бороиё. бо вуҷуди оне ки бохтагиян ва бохтаншона худшон тасдиқ кардастанд. чӣ гунае ки шумо медонем, баъди барномаи калони кардагии ма Лангули дар телеграм каналаш мега ки дигар дар кор нестай, видео ма ҳаҷ мерам мега. барои чӣ? барои хотире ки ин одамо ҳамин хел почерк доранд. тасаввур кун, Момаҷон 99 Масъалаи дизди бигӯ худам дизд. ин қадар ҳаромхӯрӣ, ин қадар ҳаромкорӣ ки дар тамоми карьераш ин одам ҳамеша мушкилӣ дошт. ҳамеша мушкилӣ бо маблағ. шумо худтон медонед. Ҳаромхӯрӣ кардам, бигӯ худам ҳаромхӯр. чиз борои ҷамъ кардагӣ, чиз суми масҷид дигараш, лекин ин одамо мехоҳанд ки дина сипар кунанд. яъне ки як номи ба худшон биёранд ки алоқамандӣ дар дин дошта боша, ки мо мусалмонем, мардуме ки ӯро тамошо мекунад. одаме ки аз дин гап мезана ё ин ки ягон унвон дошта боша ки алоқамандӣ ба дин дошта боша, ӯро ба тарзи автоматӣ ҳурмат мекунанд. акнун Лангули ҳам дар ин кунҷе ки қарор гирифтагиай, ин қадар вақтам албатта ки ҳифз мекардан, ҳоло боша хиёл мекунад ки ҳаҷ рава бо
мардум ин корро фаромӯш мекунанд. Лекин не хар агар Макка равад мега омада мулло нашавад. фарзанди бад боғи падар меган ку лангули будӣ агар ки ҳаҷам бирай биёӣ ҳамун лангули меистӣ, ягон чӣ дига тағйир намеёва. Агар ки фикр кардагӣ бошӣ ки Муҳаммад Шарипов тамом дига видео намекуна, дига кор намегира, не. Муҳаммад Шарипов видео мекуна. То бояд ҷавоб бугӯй. То ҷавоб нагӯй дар корҳои кардагии худат нисбати Муҳаммад Шарипов ҳаракат кардан мегира. То охира. Бале, ягон рӯзе ки ман пропустит мекунам, бародаро ман барномаҳои худ ман дорам охи. Ман дар аслам реал намехоҳам ки ҳамин одам бакала бигира, кору бор гуноҳша ҳамаша бакала бигира, бахшиш пирса, бирем ҳамин айпаи кору бори дига мошем. Лекин хай мебинем шумо ки такаббуриш имкониятш наметия. Ман кору борша бурдан мегирам. Дар бораи материал бародаро, материал беҳад ман зиёд дорам, беҳад зиёд. Чӣ гунае ки шумо ёд дошта бошед, агар як чанд мавзӯи гузаштада дар бораи чӣ гуна алоқамандӣ доштанаш ва дар бораи чӣ гуна фурӯхтанаш ки дар видеои пешина ман гап задам, гуфтам ки одамое ки қатишон мушкилӣ дошта бошанд даравда хоин гуфта тӯҳмат мекунанд. Ҳамин масъалаҳоро ман гап задагӣ будам, ман шуморо гуфтагӣ будам ки ман дар дуруншон одам мондагиам ва ҳамин гапҳоро худшон тасдиқ кардагианд ки например агенти ма бихайр ман дар видеои пешина фаҳмондагӣ будам. Одамеро ман дар дуруш ворид кардам ки хиёл мекард лангулӣ ки ин одам мара фурӯхтестай, но дар асл баръакс буд. Ин одам бояд аз ӯ информатсия мегирифт. Хоб дар натиҷаи ҳамин кор мо ай лангулӣ ҳамин тасдиқи онеро гирифтем ки Исоқов Аюбда дархост кардаи барои мара паставид кардан, лекин Исоқов Аюб баақлӣ карда, гарчанде ки девона меган, лухтакбозу дигар меганша. агар ки юрист мебӣ девонаи барои мара як девона ҳай. Лекин хеле ҳам шӯрнокиш аз лангулӣ дига баландае ки рафтай тасдиқ гуфтай. Лухтакои ман лухтакам ҳозир дар хона ҳавои набуромада гап назаду, алангули мехост ки ӯ бироя гап зана, баъдан бо ниятшонам хеле будае ки Идибек мебироя гап мезана ба як гапи и. Дар натиҷа албатта ки и ҳар ду одаморо паставид мекард. Лекин мақсадаш оне буд ки направлени ма тарафи ино шававу и худаш дар як ҷо амн мона. Лекин хуб мешава ки Аюб мерава тафтиш мекуна ки дар асл гапи лангулӣ дурӯғ мебарояд. Ва ана ҳамин материалҳое ки тавассути агентҳо ма гирифтагием хеле ҳам зиёдай бародаро, хеле ҳам зиёдай. Гапҳои гуфтагимон тасдиқ мешава аз барномаи гузашта ки дар уҷа бале ма порчаи ҳама чизоро кӯтоҳ мондам. Агар ӯ барномаро мо ҳар як мавзӯъҳоеро ки ман гап задагием агар дароз бугӯй гап занам як видео мешава ки инаи ҳоло бо як чанд записи дигар мемонем ки тасдиқ мешава оне ки лангулӣ дар аслам зулм мекунад нисбати одамое ки агар каме гапшон бигреза и гапҳоро худаш тасдиқ мекунад. Ҳамин агенти мара дар аслам ба сараш одам равон кардагӣ буданд. Мо дар бораи ҳамин гап ҳам задагием ки и гапа лангулӣ худшам тасдиқ кардагӣ буд. Ва бо як ҷолибтар мешавад, биёен каме записа гӯш мекунем лангулӣ гапзаниша хитом просто гӯш кунед чӣ мега. о се рӯз ҷуръатро кофтиян омадиян траждатт кардан каяки худованд нахостайда о беҳад уятиш ба худо қасам розустай даже ятиш даже розустай ура ҳамн суратша бибини ку метарсӣ ҳамин шавда худои накунай пешат биброя аки хай сурати ура худованд ҳамн хел кай но хели вообще хели медони рожаш ҳамин меби ки миёзи мекишам ё ки ягон чизи дига одама хай одам бошад туғрия ма ягон одамизод наметарсам фақат тараф яқа мегирам. нигоҳ ки чӣ хел гап шад таометае ки дар байни гап мега ӯ ҳамхелӣ кардан ман гуфтам накунед дар кор нестай типа одамои ман ҳамхел одам дорам ҳамхел кор бора мекунам ҳамхелӣ кардан ман гуфтам чӣ хел лукавид мекунад чӣ хел гапа таомета хай ки одам ба ақл да маълумай барои чӣ хотири хел гап мезана аввал мега гап шава бо фикр мекунам мега не одами Шарипов буд мумкина яъне ки дилиш да мерава гап ки мумкинае ки хел набоша гуфта лекин беақл охи ахсарбачаи SM Шарипов чӣ гунае ки ман шогирда фаҳмондагӣ будам ҳамун хел усул қатъӣ ворид чиди гови тупойда даромади боварш кардагиам не хая ки ҳамин хелай действительно понятно ҷура вақте ки баъд гапи чапи лишни зиёдӣ кишид баъд спрос мешава мисол ҳамин хел гапҳо мешава ки баъд меқапидана тамуҷа ман мегуфтам миёмам пешат миёмам мисол ки ягон чиз мекардан но аслан мегирем партои хеле меқапидам ҷа мегуфтам меомадам
یعنی که معلومه که علاقمندی خودش دام درو نو کم در گپورا تو میتابو که گویا که دای علاقه نداره اصلا میگیریم پاتای خیلی اجداد نمیکنن که ادریسیون بخدا وای خیلی اجداد نمیکنن جورا ما همه چند بارم خیلی شدگیان یعنی که اصولا میدونه کارشون میدونه اجداد نمیکردن نمودش خیلی اوش در روز که همه چی میدونسته لیکن با علاقه نداشته ای روتاسیو دروغگو گفتن که در زرامت بود نگفتن که دم بدم بود ما همه چند بارم خیلی شدگیان ما بچه ها زنگ میزنن هم خیلی عده کس همین تا برو معبد دایودت باشه او ناو بچه هایی که برو معبد کن او ناو بچه هایی که یشاو در ایفیر تون برو معبد ما را گفته که ما رفتم کار کردم فهمیدیم اوز وقتو قسم همون بچه را گفتستان بعد گفتم تصور که این او باشی نیست چیه ای چیه вообще یعنی که یک آدمی که با تصدیق همون گپای گفتگی ما در ویدیو پیش نه که یک آدمی که بر اومده در افیر درباره گپ زد تصور کن که کوفته است ایشا بعد گفتم نکنین گفتم من بود جوش دلو کاوید بکنن گفتم نکنین یعنی که او آدم تر گپ زده است این آدمای تان وای پیش خشون کوفته استن آدمی ما مثال آدمی ما باشه یک کار که دما شود دما دخالت داشته باشه البته که او قطعا گپ میزنه یا اینکه ما اورا میگم که همین کارا بکه میشه که آدم میگن که دکونه در دو استول شدن این همیه در یک وقت یک بار در دو استول میشینه که سویستوک گفتی برادری دیاد یکی خوی میشه بعد ما میگم شون ما جواب میگم ما دلوگوی کارم جواب میگم ما بانو میگم نکنین در کار نیسته نه بزنین نه لطنین نه اگم این خیلی که جورا این مشکلی که نه بزنین نه لطنین نه چکنین لیکن برای روز کنین شتوبی که گپی که دما در کارای بگیرن اینه خیلی با میسینه برادر فرخوری وره اینا نتیجه های کارای تی نمیای که اینا را خود تصدیق میکنی خیلی هر یک آدم برای خود جورا دشمن داره خیلی که اسم شریف چی قدر آدمو میبرویان گپ میزنن آدمای ما جورا آدمای هستن که آدم کوچگی ان جورا و دایفیر برو تصدیق فهمیدین یعنی که توی قدر وقت خش چی کرده سبب دایجا آدمای ما آدمای خیلی چیز نیستن و کوچگی یعنی خیلی کو چی آدمای تو چی ام بو جورا و دایفیر برو ما نمیتونن و پروسه میگه فقط کوچه بگو در کجا دایمو بریم فهمیدی بگو کجا دایمو بریم انا اگر کمتر پیشنه گپ زنیم میگه که بس هر رفته به کوفته استانشا ما گفتم نه ادایجا میگه که بگو در کجا دایمو بریم یعنی که او فرمان تر البته گوش میکنه بله так что در بین گپ در بین جملات تو دادن کلمه هایی که نه من نیستم گفتن قبول نیست چون که خود میبریشون یکمش که فکته معلومه که کار دست دستوری و دومش که کمتر پس با مگذری خود میگه که میگن که بگو که کجا ما بریم فرمان تر گوش میکنه البته کجا ما بریم پروس ما در اینترس این شد که ما از زنگ گفتن که همتری نو ایسا اومد کراچی خیل بعد شورت برومد پتیردت کرد خیلی روز با خود گفت زنگ گفتی که همتری بودن بودن جورا مرا فهمیدی این ریالی برادر ما یک موضوع داشتیم با همی برادر بس هر آدم روی کردگی بودن بس هر آمدگی بودن همین ادریسه ما داری برای عدل نگاب زدیم یعنی که همین گپایی که بس هر آدم روی کرده همشون تصدیق کردگن هم نو چوجاش یا شاگردگی دیگه داره کو چوجا میگیم شم میشناسین شما هم وای یوتیوب دا هم ای خودشون تصدیق کردگن نمیکنه جورا مرا زنگ میزنن ایس بی فهمیدی ایس بی مسکو زنگ میزنن فایرود میکنن عادل فهمیدی مرا فایرود میکنن عادل ما داوجا میرم جورا داوجا میرم که میویا یک شناسم یک ای گپای درباره چگونه رب داشتن چگونه کاربر داشتن با حکومت روسیه و چگونه که ما شما را گفتگی بودم برادر اینو برای جنگ رکلامیرovat کردن توصیه دادن به سبب نیست هم با میستینا موماجونش رفته کمک میکنن اینو به سبب نیست اینو علاقمندی دارن اینو علاقمندی دارن با ولاس نگاه کنین این گپی من نیست فقط گوش میکنیم و خلاصه میبریم جورا مرا زنگ میزنن ایس بی فهمیدی ایس بی مسکو زنگ میزنن فایرود میکنن عادل فهمیدی مرا فایرود میکنن عادل ما داوجا میرم جورا
даунҷа мерам ки миёя як шиносам як кам миёя фаҳмидӣ агар дида бошӣ ман дар чӣ партофтагишум дарму СВО рафтагия як автомати калон дар дастша снайпер дар дастша даунҷа ман партофтагишам аму аката ман акай родной не абы масади хели чием да созем қатиш аму сеарфо қатия ҳамиди сеарфо кияну барои чӣ хотир видеоҳои ҷанга мепартоянд дар каналашон хоб далш чӣ гап шид кор мекунад ай марда кор мекунад ҳами помощи гуманитарниш меган чӣ мекунам чӣ дидам хеле кор мекунам меравам хеле чӣ мекунам ранги мисли кӣ ворӣ момаҷон ворӣ ай запсо хелай бардор ай запсо хелай ҳоло ё шамондум барои чӣ хотир ки дар бораи ин масъалаҳо ма гап задагӣ будам запсои подробно гӯш кардан барои чӣ ки акун фаҳмен мо чӣ чизода чӣ мавзӯда гап мезанем то иқа вақт шидагӣ набуд лекин ин мавзӯъ хела пеша ма як мавзӯъша пешакӣ гуфтам ки дар ин бора кардагӣ будам шумода ҳамон вақт медонем вақте ки кира фурӯхтан идриса фурӯхтан ман ҳамҷа бировардам яъне ки ба кадом андоза и одам тварай ки анами қадар идрис қатиш кор мекард яъне ки фошидагӣ набуд ки идрис дар асл агентай фошидагӣ набуд баъдан гапошон мегреза меброя идриса дар байни мардум пас мезана ки идрис одами ман ҷураи ман маълумотҳои мара дар ин фурӯхта гуфта пасш мезана лекин удараш ҳамин мешавад ки аз тарафи ман ҳамин удар мешавад ки намедона дар ҳамун вақте ки идриса гӯё мефурӯшад ама дар назди ман гӯё шумруш мекунам ҳамун вақт намедона ки идрис мара нафурӯхта идрис одами ма буд мисол нигоҳ кун ки ҳамин разговори шудад вақте ки қатӣ бобоҷон гап мезанӣ ку вақте ки қатӣ бобоҷон гап мезанӣ ҷураб қатӣ бобоҷон гап мезанӣ ай СВО гап мезанан ай хеле чизо гап мезанан ҳамин чизо ҳамаи дамво рафта бод вақте ки мара файрод мекунанд мақсад мегӯяд ҳаминҷа ҳамин хел гап чап рафтаста чӣ ба шумо гуфт ҳамин хел гапҳоро чиз мекунанд и бобоҷонда хай маг чӣ бугум муҷа номи президент иҷара мегирам ки охир ҳамаи ҳамин гапҳоро переводшон кардагиянд баъд ма вақте ки зангам завданд ма акама гуфту хаям хеле кор бора кар гуфтум хеле кор бора ягон гап нест баъд гуфт чӣ чизо ҳамҷа гуфт мана гуфт гироӣ шунту баъд роӣ карда будем да ҳамунҷа ҳоли анаму ҷура ҳамаи ҳамун чизора чиз ки ҳесабдан бароям кама анаму чиҳотра дромавда гуфтадуд ки масад гизютнах ки ягон чиза бо дакпод напечонанд ягон гайд накунанд москва ҳозир ҷура москва пешина нест стев шарипов мебуря гап мезана мега ки видеои мала нигоҳ кунен маҳо наму давли пеша мебиломадум гап мезадам ҷура даври пеш дига буд мебиромадан любой кас гап мезад ҳозир дига ҳай ҷура лекин ҳамин қадарша намедонем ки на ту даври пешиш гап мезадӣ на ҳозиш ама даври пешам гап мезадам ҳозишам имиқа фарқията яъне ки масъалаеро гуфтаистае ки вақте ки ман мегӯм ҳақша гап занем чӣ гапе ки барои муҳоҷиро мешава зидди муҳоҷира гап мезанем у тарафша не баъд гаштан гуфтан ки ох ту гап мезанӣ ба хотире ки ту дар россия нестӣ баъдан ман мисол овардам видеои ма ки ҳам аз тоҷикистон будагӣ кардагием ҳам аз дар россия будагӣ кардагием дар он вақт ман дар британия набудам бо дар инам ба худшон баҳона ёфтагиянд ки ӯ вақт тинчтар буд ӯ вақт ҳама гап зада метавонист хай хуб так нафаҳмидум ин вақтам гап занам баҳона меёвен ӯ вақтам лекин чӣ ба ки шумо на ӯ вақтча гап мезаден ҳаққатча на ин вақт гап мезанен ҳаққатча барое ки мирғен тамом даври пеш дига буд 4-5 сол пеш ҷура дига буд мебиромадан гап мезаданд мисол нигоҳ кун ки соли 2015 чӣ хеле буд чиқод вабше дига буд мисол соли 2015 нигоҳ кун чӣ қадар мардум буд ин хеле азобу ин хеле чизо набуд алҳамдулилло ки ҳозир тараққиёт пеш рафтагиай ҳозир серию причём соли 2015 ки ман соли 2015 блогер набудам вообще гапи беасос пуч тараққиёт пеш рафтагиай ҳозир серию пришидагиай но азобиш дигаҳай правильно соли 2015 дар ҷо буди хеле ҷура набуди хеле буд набуд ёки соли 2010 ёки тараққиёт чида мега серию пришидаде ки азобиш дигаҳи гап охи ягон мантиқ мазмуни чӣ надорад яъне ки гапа сар мекуна аввал ба бояд гапа пушона гапа бояд дига ҷо бара темара мавзура дига ҷо бара фикр мекуна ки дар аввал чӣ гуфта яъне ки алоқамандиш бо
мақомоти ӯ тараф фош шидааста, бояд ки гапа тобута дига сибара. Соли 2008 ёки соли қаку пешош бо дигар хел будад. Соли таваллуд тая бур бугу чи хели буд пеш аз соли таваллуд 95 буди ба фикрам. Ку и солора габза. У соло чи хели буд бу. Тариқи асри санга габза. Так что бародаро давом дора чунин записҳо хеле ҳам зиёд ҳай. Майда дар ин мавзӯъ гап мезанем, яъне ки хостум абнавӣ шава сартон ки ҳодиса дар кадом ҳолат қарор дора. И одам фаромӯш намешава, и одам ама ҳам ту намемонам намерава. Ҳамин гуна одамое ҳастанд, ҳамин гуна қавму қабилаҳое ҳастанд ки хиёл мекунанд. Ин гуна корҳои кардаги ино беҷавоб мемонад. барои чӣ хотир чунин хиёл мекунанд? Аз хотири беномусишон, аз хотири оне ки чунин корҳо дар таърихшон худшон кардагиянд. Якдигарро баромада зану модар чим гапое ки дар ягон ҷо туғрӣ намегира кардагияну пас он даст дода ҷура шидагиянд. Дар охир маълум кардагӣ нестанд ки гап дар сари чӣ буд, ки ҳақ буд, ки ноҳақ. ҳамту маҳкам кардагиянд. Лекин ман он намуд шахсе ҳастам ки ман нуқта бояд монам. Ман бояд нуқта монам. Ман неправ бошам, биро неправ будани маро тасдиқ кӣ. Ту неправ бошӣ, хита прав карда натонӣ, пас ба кала биги неправ будани хита ва коре кун барое ки тура бахшанд. И дига ягон роҳ надора. И як бор дига тасдиқ мешавад ки соли 2025 агар дар аввал хиёл карда бошӣ ки эха як моҳ пас, як ҳафта пас, 2 моҳ пас, 3 моҳ пас тенҷ мешава, Шарипов фаромӯш мекуна. Не, Шарипов фаромӯш намекуна. Шарипов аз ӯ зоти беномус ранги шумо нест. Ӯ қадар пасзанӣ, ӯ қадар дашном ҳақорат, ӯ қадар корое ки ту дар назди мардум нисбат ба ма кардагӣ, он қадар суханое ки ба худат раво дидагӣ тарафи ма гуфтанда, то ҳар як тавайда бояд ҷавоб гӯй. ҳар як ташта. Муҳим нест аз байн чанд вақт мегзара. Майра дар рӯзи аввал тура гуфтагӣ будам. Рӯзи аввал да гуфтагӣ будам. Муҳим нест чанд вақт мегзара. Ман одами басабрам. Оне ки мегӯе ки дашномаш мекунам бо хапай беномусай ку? Не. Яъне ки дашном кардани ту бояд ки зарба боша ки ман аз ин тараф дашном кунам. Ту ба ҳамин хотир мегӯӣ. Дашном накардани ман ин маънои хапии мара надора. Ман амал мекунам. Ман даст намекашам. Ина ияи усули ман. Агар ки ту аз он тараф дашном кунӣ, ман аз ин тараф дашном кунам, пас фарқи ман ва байни ту чӣ мешавад? Ҳоло маълумотҳои 18+ хубтараш ҳаҷра аким мегӯ ку ҳаҷ бира биё, ба ӯра бирорем, ба зури бад мешавад. Тасаввур кун ҳоҷӣ ва чӣ гуна коро боро. Тенҷи бад мешавад. Мон видео бировардам гиран мара дитари нанависонен чиз накунен бародаро. Ман мегӯм иншолло ки ҳаҷ бирам ҳоҷӣ шам. Ман гапора рӯзи аввал шумода гуфтагӣ будам. Сар ба сар нашин, ки мушкилӣ хеле ҳам вазмин мешавад. Сар ба сар нашин. Шидин, хитон чунин хулоса бароварден. Ба кадом ақлтон фикр карден, ман намедонам. Бардора фикр ахида ихтона дар комментария бинависен. Видеои нави ки дар рӯи экрани шумо баромадагиа тамошо карданашо фаромӯш накунен. Дар комментария закрепи чидагиа веб канали ма бародаро видеоҳои мантиқӣ, видеоҳое ки тамрини мозг мешавад ки имкон наметавад ки ранги наи одам бурӣ, дар ҳаёт фреб бихӯрӣ, ё ин ки чунин одама дар ҳаёт дидӣ, мағлубаш карда бутонӣ. Ман аз чунин маълумотҳо, чунин видеоҳо, чунин барномаҳо мешавад дар веб канали ма. Бале, пардохти абонентӣ дора ҳар як моҳ, лекин арзанда, чунки чунин барномаҳо дар YouTube намешавад ва канал худ видеоҳош реклама надора. Роҳат карда тамошо мекунед. Ссилкаи веб канал дар якум комментария закрепи чидагиай. Ҳамада хайр, то видеоҳои оянда.